аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. Ташнаи об дар болои дарахти чормағз. марди ташнаи болои дарахти чормағзе рафт, ки дар зери он наҳри пуроби зулоле ҷорӣ буд. он мард шохаҳои дарахти чормағзро метаконд ва чормағз як-яке даруни об меафтод ва бо афтодани он садое бармехост ва вай ҳубобҳоеро менигарист, ки рӯи об падид омаданд. оқиле, ки гузораш бад он ҷо афтод, гумон бурд, ки он мард қасдаш ҷамъ кардани чормағз аст. баду гуфт: ин корро накун, чормағз ташнагӣ меоварад, зеро ҳам гарм асту ҳам чарб. баъдан бештари ин чормағзҳо дохили об меафтанду аз дасти ту мераванд. ҷавон дар посух гуфт: қасдам зин фишондан ҷавз нест, тезтар бингар, бадин зоҳир маист. қасди ман он аст, ки ояд бонги об, ҳам бубинам бар сари об ин ҳубоб. ман ташнаям ва мехоҳам садои обро бишнавам ва ҳубоби рӯи обро бубинам. чормағз ба ман чӣ кор меояд? кори шахси ташна он аст, ки даври наҳри обу худи об ва садои об бигардад, он гунае, ки ҳоҷиён гирди Каъба ростиву дурустӣ мечарханд. ташнаро худ шуғл чӣ بود дар ҷаҳон? гирди пои ҳавз гаштан ҷовидон, гирди ҷуву гирди обу бонги об, ҳамчу ҳоҷӣ тоифи Каъбаи савоб. мавлоно дар поёни ин ҳикоят мегӯяд: ман ҳам ки ин суханонро мегӯяму маснавиро мепардозам, мақсудам туи эй ҳисом. ҳамчунон мақсуди ман зин маснавӣ, эй зиёулҳақ ҳусомуддин туӣ. қасдам аз алфози ӯ рози ту аст, қасдам аз иншояш овози ту аст. пеши ман овозат овози худост, ошиқ аз маъшуқ ҳошо ки ҷудост. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.